iPhone 14 Pro Max, ина iPhone 14 Pro Max, ина се камера дора, сурати севгаздагӣ дора. Ина нигоҳ ку, бародарҷон, ина, ина коркуниш намихела, ина нигоҳ, коркуни чӣ хела, ина, братан, камерашам чун метумад, камерашам, братан, ина 100% кор мекунад, камера пеши бу, ина, бародарҷон, нархиш 1500 сомона. iPhone 14 Pro Max копия люкса. Ина, ина ишам iPhone, ишам iPhone, ишам iPhone, ишам iPhone 15, ина iPhone 15 Pro Max, иш iPhone 15 Pro Max, ина сурати севгаздаг дора, се камера дора, ина ишам 1500 сомона. Ина, бародарҷон, коркуниш зурай, мақсад дарнеш iPhone бо дорум, ҳамёра качество безебша дорум. Ина неш качество камтар безебтаракай, неш дарнеш андроидай, дарнеш андроидай, ё 850 сомон дараш андроиду, 850 сомони, пачка пачка истифода бурдан, ё 1500 сомония. Ина, бародарҷон, вообще ҳеч намекунӣ, дуюм сорта копия люкса. Ина, марҳамат, тамошо кун.